тоҷикистон испанд набиёрен расия набиёрен ва дар ҳамин расияам агар дар хонаҳотон испанд дошта бошед илтимос гирем барен партоен истифода набарен дар расия ҳамин чиза ғайриқонунӣ эълон кардагианд кадом нафареро ки қабҳан ҳамин испанд дошта бошад испанд овардаиста бошад тоҷикистон статьяш мезананд ба ҷавобгариш мекашанд то аз 3 то 5 сола сурок гирифтест яъне 2 моҳ пеш як бародари тоҷики худмон аз тоҷикистон мошин қати россия омадеста дай кадом бачаҳои тоҷики худмон зангш мезананд меган омадани чиди қа испанд гир қатид биёр бечора ҳамун айдари бозор 1 кило 2 кило испанд мехарад дар мошинаш мемунам мегира мебиёр гуфтиу гапои хеле баҷоӣ маҷоӣ не ҳамин рӯи рӯшод мондагӣ намедонистае бечора ки ин чиза дар территорияи российскии федератсия ғайриқонунӣ эълон кардагианд ва баровард яъне маводҳои сахттаъсири статья мегирад одаме ки ҳамин чиза дохили россия кунад ин бечораро меқапанд дар границаи челябинск мебаранд маҳкамаш мекунанд я чанд рӯз пеш сари судуш буд 3 сол срокш додиянд барои чӣ барои я испанд ба ҳамин илтимос бародарҷонои азиз ҳуҷҷатакотона дуруст кунед корҳои ғайриқонунӣ накунед дар мулки россия ки омаден сарактона хам кунед кор кунед бародарои азиз беҳудагардӣ накунед шабгардӣ накунед кӯчагардӣ накунед хоб падару модароро зиқ накунед отаву чоҳотона зиқ накунед сара хам кунед кор кунед пула ҷамъ кунед зане раве хона пеши зану фарзанду пеши ёру рафиқу дар тоҷикистон гуфтиу гапо хушу хурсандона зиндагӣ кунед